Салом бинандаи азиз, Тоҳири Сафар ҳастам. Дар барномаи имрӯз сешанбе 4 январ шуморо аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага ҳамроҳӣ мекунам. Дар ибтидо нигоҳе ба чанде аз мавзӯъҳои муҳими барнома. Мутасаддии роҳи Чаноқ Душанбе мегӯяд ҷони ронандагонро аз марг наҷот додааст. Ронандагон аз пардохти пули зиёд шикоят доранд. Гуфтанд гузиштӣ фарқ надорад, осун шаметӣ. Мақомот дар Хуҷанд кӯшиш доранд маълум кунанд, ки чӣ сабаби оташ гирифтани ошхонаи бузург дар ин шаҳр шуд. Зарари молия оддӣ муайян карда нашудааст. Дар Амрико ронандагони мошинҳои боркаш намерасанд. Ҷавонони тоҷик ҳам дар он ҷо ба ҳамин касб рӯ оварданд. Чаро? Музди мо аз маоши миёна дар Амрико аз 2 то 3 мартаба баландтар аст. Ва шурӯъ мекунем бо як хабари муҳим. Додгоҳи шаҳри Хоруғ 7 сокини ҷамоати Язғулом аз ҷумла 3 муҳассили мактабро бо гуноҳи тундгароӣ ба зиндон маҳкум кардааст. Дар ин бора яке аз сокинони ҷамоат рӯзи 4 январ ба Радиои Озодӣ хабар дод. Як манбаъ дар додгоҳи Хоруғ ҳам ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳукм рӯзи 21 декабр содир шудааст. Додгоҳ 4 калонсолро ба 6 солӣ ва 3 писари ноболиғро ба 1,5 соли зиндон маҳкум кардааст. Ба гуфтаи сокини деҳа, 7 нафар моҳи ноябр ҳангоми гузаштан аз назди як қисми марзбонӣ дар Язғулом Аллоҳу акбар фарёд кашида ва сипас бо мошин аз он ҷо фирор карданд. Хонаводаҳои маҳкумшудагон гуфтанд, ки фарзандонашон ифродӣ нестанд ва аз ҳукм ба додгоҳи болоӣ шикоят бурданд. Ҳаракат дар ягона шоҳроҳе, ки Душанберо бо Суғд васл мекунад, дигарбора барқарор шуд ва баъд аз он ки тармаву барфи зиёд роҳро басту ҷони садҳо ронанда ва мусофирро дар хатар гузошт. Ширкати Айрес мутасаддии нигоҳубини роҳ гуфт, ки дар рӯзҳои сахти гузашта ҷони ронандагони зиёдиро аз хатар наҷот додааст. Ронандагон дигар чиз мегӯянд. Ҳамкорони мо Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Барот Юсуфӣ баъди таҳқиқи вазъ дар роҳи Душанбе Чаноқ ин гузоришро фиристоданд. Боридани барфи зиёд ва фаромадани тармаки роҳи пулакии Душанбе Чаноқ ягона масири байни шимол ва ҷануби Тоҷикистонро барои чанд соат баста буд, дубора барои мошинҳои сабукрав боз шуд. Шурӯъ аз шоми рӯзи гузашта дар ин масир тармаҳои бузургу хурди зиёд фаромада ҳаракати нақлиётро қатъ кард. Дар давоми 2 рӯз якчанд тармаҳои вазнин фаромад. Барфи пуршиддат то айни ҳол зада истодааст. Аз километри 46 то 73 зиёда аз 30 тарма фаромад, хурду калон. Тармаҳоро 8 мошини бузурги ширкати Айрес бартараф кардааст. Аммо то замони тоза кардани роҳ ронандаҳои мошинҳои хурду бузург дар минтақаи ҳушёрии Варзоб маътал монда буданд. Дирӯз ман соати 4 баромадам, айсон рафтам уҷа, ра безӣ буд, авария шудагӣ аст. Аввал да соз буд, тарма фуромад, мо берхатӣ кушодем тармара, мошинҳоро гурзондем. Ки туннели майдашта рафтем, чӣ шид? Бо фуромад, раҳи моро полни баст. Мо натонистем равем усо. Исо омадем тарозуда, мо айсо 29 сомонӣ мошини майда, 29 сомон супоридем. Ина гашта боз омадем, моро худи гаиҳо коргарои ҳизби ҳуқуқ гирифтан омаданд. Бо омадем, гуфтем, муроҷиат кардем, ки мо ҳозир гузиштем, моро ина провал ба тарма фуромад намешавад. Равем ягон чойхона бишинем. Гуфтанд, не, гузиштӣ фарқ надорад, осун шаметӣ. Тарма фуромдагӣ буд. Мошино тоза кардост буд раҳ. Баъди вай рафтам МЧС тоза кард, абрад мои эси овардам, бо абрад пул гирифтам. Тарозу бекобо пул додем. Намояндагони ширкати Айрес мегӯянд, иддаои ронандагоне, ки бо сабаби баста шудани роҳ ба қафо баргаштанд, дар мавриди дубора пардохти пул дар тарозуи ин ширкатро таҳқиқ мекунанд. Мошинҳои бузурги борбар, ки шумораашон аз як рӯзи пеш ба маротиб афзудааст, ҳудуди 4 рӯз аст, ки дар роҳ банд мондаанд. Онҳо мегӯянд, мошинҳояшонро дар минтақае таваққуф додаанд, ки ҳеҷ шароит вуҷуд надорад ва онҳо азият мекашанд. Овардем дар ҷой ман кардем, на дар ҷа связ, я марг мудар шава, мо ҳеҷ кара намеёбем якумуш. Намеша боварем телефон кисам да нишон метон. 3,5 километр ба акрачка рафтам, ки барои ҳамроҳма ина продукта биёрум, ки ина продукта. Ҳамроҳам дар рӯи мошин инҷа хинакира мурда хованд. На дар мардум дар рӯи мошин хованд. Ҳамин ҳам ҳола дар Тоҷикистони хумонем. Масъулони ширкати АРС танқидҳо дар мавриди сари вақт тоза накардани роҳро борҳо рад кардаанд. Далели ширкат дар минтақаҳои душворгузари кӯҳӣ ҷойгир шудани роҳи Душанбе-Чаноқ мебошад. Масъулонаш дар гузашта гуфтаанд, ки нигаҳдории роҳи Душанбе-Чаноқ дар фасли зимистон бисёр мушкил аст, аммо талош доранд равои нақлиёт ҳамеша имконпазир бошад. Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, хуруҷи коронавирус ва пандемияи COVID-19 сабаб шудааст чанде аз бемориҳои дигари сироятӣ дар кишвар коҳиш ёбад. Ба гуфтаи вазорат, солҳои 2020 ва 2021 гирифторони масалан бемории сил ва беморони роҳҳои нафас кам шуданд. Риояти меъёрҳои беҳдоштӣ аз тарси ковид, аз ҷумла истифодаи маҳлулҳои зидди уфунӣ кӯмак кардааст, ки теъдоди зиёде аз мардум аз бемориҳои сироятӣ эмин монанд. Нигораи Фазлиддин гузориш медиҳад. Дар пайи хуруҷи бемории ҳамагири COVID-19 ва риояи меъёрҳои беҳдоштӣ дар 2 соли ахир гирифторӣ ба беморҳои сироятии мавсимӣ коҳиш ёфтааст. Наврӯз Ҷафаров, масъули бахши беҳдоштии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, мегӯяд, ҳисобҳои оморӣ нишон доданд, ки гирифторӣ ба зукон, сил ва дигар бемориҳои сироятии дарунӣ то 16 ё 17% кам шуданд. Як хулосаи умумӣ кардан мумкин аст, ки ман риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва зидди эпидемикӣ пеши роҳи на танҳо сирояти имшабу рӯз сирояти COVID-19, балки дигар бемориҳои сироятиро низ гирифта метавонад. Пизишкони беморхонаи сироятии шаҳри Душанбе низ коҳиши гирифторони беморҳои сироятиро тасдиқ мекунанд, аммо аз он нигаронанд, ки коҳиши хатари сирояти COVID-19 сокинонро метавон боз бепарво кунад. Дар худи ҳамин имрӯз дар беморхона, ки аз рӯи кад беморхона пешниҳод шудааст, ба 390 кад бемор пешниҳод шудагӣ, айни ҳол дар беморхона ҳамагӣ 30 нафар бемор бистарӣ мебошад, ҳам калонсолон, ҳам хурдсолон. Тибқи иттилои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, дар Тоҷикистон эмкунӣ ба зидди зукон ҳатмӣ нашудааст, вале кулли пизишкони кишвар соли ҷорӣ аз ин беморӣ ваксинаи зидди зукон гирифтаанд. Ба иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон шурӯъ аз 30 апрели соли 2020, ки санаи оғози ба қайдгирии ҳолатҳои олудашавӣ ба коронавирус мебошад, 17095 нафар гирифторони сирояти коронавирус ва 124 ҳолати фавт бар асари ин беморӣ ба қайд гирифта шуданд. Коршиносон ба омори расмӣ ба шубҳа менигаранд ва мегӯянд, эҳтимоли пинҳон доштани омори воқеии гирифторони коронавирус дар Тоҷикистон зиёд аст. Мақомоти вилояти Суғд мегӯянд, сабабҳо ва зиёни оташсӯзиро таҳқиқ доранд, ки рӯзи якшанбе 2 январ дар яке аз бузургтарин ошхонаҳои шаҳр сар зад. Айни замон масъулонаи ошхонаи Насими Баҳор дар яке аз маҳаллаҳои марказии Хуҷанд мегӯянд, саъй доранд ҳарчи зудтар ошхона барқарор шаваду мизоҷонашон баргарданд. Фарзон Муҳаммадӣ ба дидани он ошхона рафт ва гузориши ӯро ҳамроҳ мебинем. Пас аз як рӯзи сар задани сӯхтор дар қаҳвахонаи Насими Баҳор, маъруф ба ошхонаи Баҳори Аҷам, масъулонаш пайи таъмир ва дубора барқарор кардани он ҳастанд. Рӯзи 2 январ ин бинои сеошона, ки дар яке аз хиёбонҳои марказии шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи 19 қарор дорад, оташ гирифт ва ҳангоми обпошӣ ба алангаи оташ ҳудуди 10 мағозаву дорухонаву бонк зарарҳои молӣ дидаанд. Дина тақрибан соатҳои 10:15 рӯз ҳамин ҳолати ногувор рух дод. Хушбахтона ягон кас зарар надид. Зарари молия ҳолӣ муайян карда нашудааст. Ният дорем, ки аллакай ҳамин кухния рӯзҳои наздик корашро оғоз намоем. Мардум метавонанд ҳамроҳ омада хӯрокҳошро гиранд ва ҳамчунин юртаҳои ба наздики 100 медодагӣ корашро оғоз мекардагӣ. Дар видеоҳое, ки дирӯз теъдоде аз корбарони Радиои Озодӣ аз маҳалли ҳодиса фиристоданд, дида мешавад, ки дуди ғализи сафед аз боми бино ба осмон мепечад ва мардуми зиёде дар наздикии бино ҷамъ омада буданд. Оташнишонҳо бо кӯмаки кормандони ошхонаву мағозаҳо тавонистанд, ки то бегоҳ пурра сӯхторро хомӯш кунанд. Вале дар мавриди масоҳати сӯхтор ва фарзияҳои сар задани он маълумот гуногунанд. Дар ин самт корҳои ташкилотӣ дар қаҳвахонаи Насими Баҳор пурзӯр. Ин ҳолат то ҳатто монда инженер техники безопасности ҳар 3 моҳ дарс мегузарад. Ин ҳолат ба ягон хел вай нахоҳад, як ҳолати ногувор шуд. Баҳори Аҷам яке аз бузургтарин ошхонаи Хуҷанд ба ҳисоб меравад ва дар он рӯзона садҳо нафар ғизо мехӯранд. Мақомоти расмӣ ҳанӯз дар бораи ҳодиса чизе нагуфтаанд, аммо аксар вақт сабабҳои оташсӯзӣ дар бозору дуконҳоро риоят накардани меъёрҳои бехатарӣ ва муҳофизат аз сӯхтор меноманд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Дар Амрико ки теъдоди муҳоҷирони тоҷик ҳам зиёд мешавад, яке аз корҳои мавриди алоқаи онҳо ронандаи мошини боркаш аст. Сабаб ҳам музди кори хуб ва эҳтиёҷ ба ронандагони ҷавон аст, ки дар Амрико эҳтиёҷ ба онҳо зиёдтар мешавад. Пандемияи ковид талабот ба ин ронандагонро боз ҳам бештар кардааст ва гузоришеро дар ин бора аз ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ мебинем. Ронандаи мошини боркаш зарур аст бо музди кори хуб. Ин гуна эълонҳо дар Амрико, ки 70% молу маҳсулоташ бо мошинҳои боркаш интиқол меёбад, зиёдтар мешавад. Иттиҳодияҳои ронандагони мошинҳои боркаш мегӯянд, ки ҳоло ба 80 ҳазор ронанда эҳтиёҷ аст. Юрий Шалак, ки 16 сол боз барои ширкати боркашӣ кор мекунад, мегӯяд, пандемия вазъро бадтар кард. Середній вік водія в Америці є 47. Синни миёнаи ронандагони мошинҳои боркаш 47 аст. Аз 60 сола боло бознишаста мешаванд. Ронандагони ҷавон ҳам ба кор намеоянд. Юрий Шалак дар Чикаго ширкат дорад ва 150 ронандаву соҳибони мошинҳои боркаш барояш кор мекунанд. Мегӯяд, ки дар 2 соли гузашта бо сабаби афзоиши хариди онлайнӣ боркашӣ ҳам зиёд шуд, аммо шеваҳои боркашӣ ҳеҷ тағйир наёфтааст. Шеваи барномарезии боргириву интиқол ва шеваи муносибат ба ронандагон вақти зиёди онҳоро талаф мекунад. Реҷаи кори ронандагон чунин аст, ки аз 11 соат бештар ҳаққи ронандагӣ надоранд. Молро бояд зуд холӣ ва ё бор кунанд, дар акси ҳол рӯзашон барҳадар меравад. Ноумедӣ ва эҳсоси беэҳтиромӣ зиёд аст. Ронандагон дар бораи эҳтиром бисёр гап мезананд. Ронандагон дар Амрико ба ҳадди миёна дар як соат 25 доллар кор мекунанд. Аз ин рӯ бисёриҳо ин корро имтиҳон мекунанд, вале на ҳама зиёд давом меоранд. Омори Амрико нишон медиҳад, ки ронандагони ширкатҳои боркашӣ ҳар сол нав мешаванд. Яъне агар ронандаи моҳи январ корро сар кард, як сол ҳам намемонад. Барои ҳамин моликони ширкатҳо сахт мекӯшанд, ки ронандагонро нигаҳ доранд. Ҳукумати Байден умедвор аст, бо иҷрои барномаҳои омӯзишии нав барои ронандагон, аз ҷумла сарбозони собиқ, мушкили норасоии ронандагони мошинҳои боркашро кам мекунад. Ба гуфтаи коршиносон, ин кор ба осонӣ муяссар намешавад. Аммо вазъи ронандагони мустақил дигар аст. Дмитро Ҳнатюки украинӣ 13 сол боз ронанда аст. Я працюю сам на себе, їжджу на своїй фурі, таким є. Ман ронандаи мустақилам. Мошин аз худам аст. Ҳоло дар муқоиса бо солҳои гузашта вазъи ман дар воқеъ бисёр хуб аст. Соли гузашта аз назари боркашӣ яке аз баландтарин дар як даҳсолаи гузашта буд. Це була одна з найвищих ставок. Ҳнатюк мегӯяд, бо вуҷуди мушкилот аз кораш хурсанд аст. В середньому зарплата десь в 2-3 рази. Музди мо аз маоши миёна дар Амрико аз 2 то 3 мартаба баландтар аст. В Америці. Ба эътиқоди мутахассисон, норасоии микрочипҳо барои истеҳсоли мошинҳои боркаш аз байн намераванд. Аз ин рӯ дар ояндаи наздик пули интиқоли молу маҳсулот ва нархи ҳамин молу маҳсулот ҳам боло хоҳад рафт. Ва як хабари кӯтоҳ. Бино ба гузоришҳо, марзбонони Туркманистон рӯзи 3 январ бо аъзои Толибон вориди даргирӣ шуданд. Гузорише дар бораи талафот нарасидааст. Мақомоти Туркманистон ҳам ин хабарро ҳеҷ шарҳе надоданд. Ба поёни Ахбори Озодӣ расидем. Аз он ки моро ҳамроҳӣ кардед, бисёр сипосгузорем. Хабару гузоришу видеоҳои бештар дар вебсайти озодӣ.орг ва дар саҳифаҳои мо дар Фейсбуку Инстаграм.